ҳафтум, фариштагони ҳифз аз ӯ безор шаванд. ҳаштум, ба шаробхӯр 80 қамчин лозим гардад. фақеҳ абулайси самарқандӣ разиаллоҳу анҳу дар китоби худ овардааст, ки шаробхӯрон ба 10 ҷазо гирифторанд. аввал, шаробхӯр мисли девонагон бошад. чун кӯдакон онҳоро диданд, ханда мекунанд. дуюм, ақли ӯ баъди нӯшидани шароб нест мешавад ва моли худро талаф мекунад. сеюм, душмани бародарон ва муҳибон бошад. чаҳорум, аз зикри Аллоҳ таоло ва намози панҷгона бенасиб бошад. панҷум, дар вақти мастии шароб занеро бинад, ба зино рағиб гардад. шашум, шароб мифтоҳи ҷомеи бадиҳо аст, ки гуноҳ дар назари он саҳл намояд. ҳафтум, фариштагони ҳифз аз ӯ безор шаванд. ҳаштум, ба шаробхӯр 80 қамчин лозим гардад. агар дар дунё ӯро зарб накунанд, дар қиёмат дар назари халқ ва аҷдод ва дӯстони ӯ ҳозир бошанд ва ба тозиёнаи оташин ӯро зарб намоянд. нӯҳум, дари осмонро барои он банданд, то 40 рӯз дуо ва ҳасаноти ӯ мақбули илоҳӣ нашавад. даҳум, дар вақти мурдан хавфи аз имон ҷудо гардидан бошад. ин ҳама аз уқубати дунё аст, аммо уқубати охират дар пеш аст. ҳеҷ оқил аз барои як лаҳзаи лаззати дунё лаззати бисёри ҷаннатро аз даст надиҳад.